хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 22 декабр дар Паём ТВ. қарор аст касри буҷаи давлатии Тоҷикистон барои соли оянда аз ҳисоби маблағҳои хусусигардонӣ ва истифодаи амволи давлатӣ, қарзу бурсҳои созмонҳои байналмилалии молӣ пӯшонида шавад. Тибқи иттилои Вазорати молияи ҷумҳурӣ, касри умумии буҷети давлатӣ барои соли 2023 дар ҳаҷми 0,8% аз маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ё 1 миллиарду 30 миллион сомонӣ, ҳудуди беш аз $98 миллион муқаррар шудааст. Ба иттилои манбаъ, тибқи пешбинӣ даромад аз хусусигардонӣ ва истифодаи амволи давлатӣ 32 миллион сомониро ташкил медиҳад. Аммо даромади асосӣ барои пӯшонидани касри буҷети давлатӣ аз ҳисоби маблағҳои озоди буҷети ҷумҳуриявӣ, ҷалби қарзу грантҳои созмонҳои молиявии байналмилалӣ ва даромад аз фурӯши векселҳои хазинадорӣ ба нақша гирифта шудааст. Дар назар аст ки барои дастгирии буҷет аз ҳисоби маблағҳои озоди буҷети ҷумҳуриявӣ, қарзу бурсҳои созмонҳои байналмилалии молӣ ҷалби беш аз 620 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. қарор аст аз фурӯши векселҳои хазинавӣ барои таъмини буҷети давлатӣ 100 миллион сомонӣ ҷудо шавад. Тибқи иттилои Вазорати молияи Тоҷикистон, ҳаҷми умумии даромади буҷаи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2023 аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ беш аз 37 миллиарду 100 миллион сомониро ташкил медиҳад. Нишондиҳандаҳои хароҷоти буҷети давлатӣ беш аз 38 миллиарду 100 миллион сомониро ташкил медиҳанд. нархи арз. Пойгоҳи Блумберг менависад, қурби пули миллии Гурҷистон, Арманистон ва Тоҷикистон ба далели муҳоҷирати русҳо ба ин кишварҳо пас аз шурӯъи даргириҳо дар Украин аз ҳама беш рушд карданд. Ҳамин тариқ аз аввали соли ҷорӣ драми арманӣ ба гуфти ин оҷонсӣ дар баробари доллари амрикоӣ беш аз 22% афзоиш ёфта, дар байни асъорҳои ҷаҳонӣ дар рушди қурб пешсафтарин шудааст. Лари гурҷӣ дар баробари доллар 16% ва сомонии тоҷикӣ 10% ба қурбтар шудаанд. Бар асоси гузориши Бонки миллии Гурҷистон, ҳаҷми интиқоли пул аз Русия ба ин кишварҳо дар соли ҷорӣ 5 маротиба афзоиш ёфтааст, ки беш аз 60% интиқоли пулро ташкил дода, беш аз 1 миллиарду 750 миллион долларро ташкил додааст. Дар Тоҷикистон бошад, гардиши интиқоли пул дар нимсолаи аввал дасти кам 50% афзоиш ёфтааст. ҳуҷуми русҳо ба Украин иқтисоди ин се кишварро афзоиш додааст. дар ҳамин ҳол, қурби рубл дар як рӯзи ахир нисбат ба сомонӣ 2,4% поин рафт. агар дирӯз ба 100 рубли русӣ 14,75 дирам медоданд, имрӯз қурби 100 рубли русӣ 14,40 дирам шудааст. ҳамин тариқ рубл дар баробари сомонӣ аз аввали ҳафта қариб 8% ва аз аввали моҳи декабр 11,7% поин рафт. беқурбшавии рубл дар баробари сомонӣ дар пасманзари беқурбшавии пули Русия дар баробари арзҳои асосии ҷаҳонӣ ба амал меояд. дар биржаи Москав имрӯз қурби $100 баробари 7100 рубл ва қурби 100 евро баробари 7600 рубл аст. коршиносони рус аз сабабҳои поин рафтани қурби рублро таҳримҳо, коҳиши даромади асъор аз содирот ва эҳёи воридот ном мебаранд. қурби доллар ва евро дар баробари сомонӣ амалан бетағйир боқӣ мондааст. тибқи нишондоди Бонки миллӣ, имрӯз $100 1020 сомониву 94 дирам ва 100 евро 1083 сомониву 83 дирам арзиш дорад. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1820 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $82.39 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight олио Нью Йорк $78.44 муомила шуд.